додгоҳи Москва раҳбари як созмони қавмгаро Илия Горячевро бо ҷурми ташкили як силсила қатлҳои пурсарусадо ба ҳабси абад маҳкум кард. ҳайати мунсифа рӯзи 14 июл Горячевро дар фармоиши қатли 5 нафар бо шумули як вакили мудофеъ, фаъолони антифашист ва муҳоҷири тоҷик Салоҳиддин Азизов гунаҳгор шинохта буд. Горячеви 33 соларо ҳамчунин дар таъсиси созмони ифротӣ ва харидории силоҳҳои ғайриқонунӣ гунаҳгор донистанд. Горячев яке аз муассисони Борн, боевая организация русских националистов ё созмони ҷангии қавмгароёни рус ном бурда шуд. ӯро дар соли 2013 аз Сербия ба Русия истирдод карданд. Паспорт гражданина Российской Федерации Сирии 49